абубакр саидзода то 5 рӯз пеш сардори идораи ҳолатҳои фавқулодаи минтақаи Куло буд. ӯ баъди як ҷанҷол барои тақсими об дар замини пахтааш дар ноҳияи Данғара даргузашт. додистони минтақаи Кулоб рӯзи 14 июл зимни нишасти хабари фавти ӯ дар киштзорашро тасдиқ кард. намояндаи додистонӣ гуфт таҳқиқи ҳодиса оғоз шудааст, вале аз додани ҷузъиёт худдорӣ кард. вобаста ба авраки Саид дар ҳақиқат дар сари замини корам ин ҳолат ба вуқӯъ омадааст, вале вобаста ба ҳолат пешгӯӣ гуфта наметонем, ба хотири он ки санҷиши он идома дорад ва бо натиҷаи санҷиш мо метавонем ки ба шумо пурра маълумоти муфассал пешниҳод намоем. ҷасади абубакр саидзодаро ташхиси судӣ тиббӣ карданд. хулосашон маълум нест. ду манбаъ дар ноҳияи Данғара гуфта буданд аз даҳону бинияш хун рафта буд. хулосаи тиббӣ ҳаст то тибқи талаботи мурофиа то ҳалли мазкур мо маълумоти пурра дода наметавонем. абубакр саидзода аз нимаи дуюми соли 2015 сардори идораи ҳолатҳои фавқулодаи минтақаи Куло буд. ҳамзамон дар ноҳияи Данғара 20 гектар замини пахта дошта бо писаронаш истифода мебурдааст. яке аз писаронаш дар суҳбати катбӣ гуфт ки дар сурати зарурат ҳодисаро шарҳ медиҳанд. пештар аз ин манбаъҳои дигар гуфтанд Саидзода бо оилаи Шайбоновҳо, яке аз хонаводаҳои пурнуфуз дар Данғара, баҳсу даъво кардааст. оилаи Шайбоновҳо дар канори замини Саидзода кишти ҷуворимакка доштанд.